дар шаҳри Сараеваи Босния ва Герцеговина чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо миёни наврасон ҷараён дорад. Дар рӯзи сеюми рақобатҳо дар вазни 73 килограмм тоҷикистонро Аминҷони Абдулфайёз намояндагӣ кард. Аминҷон дар даври аввал озод буд ва рақобатро аз даври дуюм шурӯъ намуд. Дар ин марҳила Аминҷон бо намояндаи Озарбойҷон Наҳид Таргулиев нерӯ санҷид. ғолиби ин сабқа дар вақти тиллоӣ муайян шуд. Дар ин лаҳза варзишгари тоҷик тавонист бо имтиёзи Ваззари дастболо гардаду ба даври навбатӣ барояд. дар даври сеюм Аминҷони Абдулфайёз бо намояндаи Гурҷистон Георгий Мишвелидзе қувваозмоӣ намуд. дар вақти асосии рақобат ҳар ду варзишгар натавонистанд имтиёзе дарёбанд. танҳо варзишгари мо аз ҷониби довар шидо гирифту дар голден скор шикаст хӯрд. Георгий Мишвелидзе аз имконияти мусоид истифода бурда имтиёзи Ваззари кор кард. бо ҳамин ҳунарнамоии Аминҷони Абдулфайёз дар чемпионати ҷаҳон ба анҷом расид. Аминҷон ягона намояндаи Тоҷикистон дар чемпионати ҷаҳон ба ҳисоб меравад.